дар китоби Manufacturing Consent Ноам Хомский чунин қайд мекунад: дар низоми дорои нобаробарии баланд ва афзоянда дилхушиҳо ин варианти муосири бозиҳои сирки Рум мебошанд, ки таваҷҷӯҳи мардумро аз сиёсат дур мекунанд ва боиси тавлиди бепарвоии сиёсӣ мегарданд. ин бепарвоӣ барои ҳифзи вазъи мавҷуда статус кво ниҳоят муфид аст. яъне ин чӣ маъно дорад? дар Руми қадим стратегии panem et circenses, яъне тарҷумааш мешавад ном ва намоиш вуҷуд дошт, ки ба императорҳо имкон медод ҳатто ҳангоми таназзули ниҳодҳои давлатӣ қудратро дар дасти худ нигоҳ доранд. дар ҷаҳони муосир ин механизм каме тағйир ёфтааст, лекин мақсад ва моҳият ҳоло ҳам ҳамон аст. вақте инсон ғарқи истеъмоли контент, шабакаҳои иҷтимоӣ, намоишҳои беохир, консертҳо ва ғайра мешавад, захираҳои зеҳнии ӯ коҳиш меёбанд. барои таҳлили чуқури барномаҳои сиёсӣ ва иштирок дар ташаббусҳои шаҳрвандӣ дигар мадору нерӯ намемонад ва ақлаш ҳам намерасад. ҷомеаи бепарво ин муҳити беҳтарин барои ҳар як система аст ва ҳоло ин дар тамоми ҷаҳон истифода мешавад. агар одамон овоз надиҳанд, ба иқтисод, сиёсат таваҷҷӯҳ накунанд, минбаъд низ қоидаҳои бозӣ ба манфиати гурӯҳҳои маҳдуд навишта мешаванд. чаро ин механизми қадимаи румӣ имрӯз низ дар тамоми ҷаҳон кор мекунад? бозиҳои сиркии муосир нисбат ба бозиҳои Руми қадим эффекти пурқувваттар доранд, зеро онҳо шакли инфиродӣ доранд. алгоритмҳо контентро мувофиқи завқи ҳар як шахси мушаххас интихоб мекунад. дастрасии 24/7 доранд. аренае ки пештар гладиаторҳо баромада баромад мекарданд, ҳоло акнун дар киссаи шумо ҷой мегирад, яъне смартфонҳои шумо, ва интерактивӣ ҳастанд. бархилофи мардуми оддии Рум, ки танҳо тамошобин буданд, корбари муосир худро иштирокчии ҳамин раванд эҳсос мекунад. гап дар сари он нест, ки дилхушӣ чизи бад аст. гап дар сари он аст, ки таваҷҷӯҳи шуморо кӣ идора мекунад вақте ки шумо ба экран менигаред. шояд вақти он расидааст, ки ҳуқуқи фикр карданро ба худ баргардонед.